духтаро, мана имрӯз мана хе бодрингора дар банка маҳкам мекунам. Салёни бодрингӣ мегӯян. Барои ҳамо ба мо дар корай мана бодринг, укроп, чеснок, мана перец чорнӣ, ин лавровый лист, мана уксус. Барои якум банкара мегирем. Дарунашда укроп медозам. Мана мехел. Ман фақат амхе кам мекунам, дар холодильник мемонам 1 моҳ 2 моҳда тайёр мешавад. Хе бисёр тайёр намекунам. Чеснока реза мекунам. барои тез тайёр шудан. Реза мекунем. Баъди чорный перец мепардозам. Бодрингро медозам. Ман аллакай бодрингро тар кардам дар оби хунук 1-2 соат, 1 соат 1-ним соат исоб. Меандозем. Ман таъми хеле тайёр мекунам. Баъди 1 моҳ 1-ним моҳ пас ҳӯй мекунам. Аллакай тайёр шудагия. Укроп андозем. ҳеҷ намекунад. Каме хеле бисёртар андозем, вағат кунем, ҳеҷ намекунад. Мана ин майдачоша меандозам. Ана ман чӣ мекунам? Манам ҳамаша андохтам. Чико мекунам? Оби ҷӯш омадагиро бо бошта манамхе мерезам. Манамхе оби ҷӯш омадагиро мерезам. Манамхе оби ҷӯш омадагиро ки рехтем, даҳанашро амхе маҳкам мекунем, местад. Ақаллан 15-20 дақиқа бестад. баъд обашро мерезем. Барои ҳамин ҳозир местад. Мана духтаро аллакай вақт шуд. Мана мехе меқапед, обаш уже ширгарм шудагӣ. Обаша мерезем. Обаша мерезем. Мана обаша рехтем. Ана кун намак меандозем. Мана мехема мана 1 қошуқ, 2 қошуқ намак андохтам. Буха мебинед худтон ки
обаш чӣ хел аст. Ана акун ман оби ҷӯш омадагӣ медозам. Мана михе обаша мерезем, оби ҷӯш омадагӣ фақат. оби ҷӯш омадагиро рехтем. Камтар уксуз медозем. Медонед духтаро чи? Ҳамира меша ки ҳамихе кинедам уксуз надозем. Ман ҳамхелам тайёр мекунам. Уксуз намедозам, ҳамихе ба маза меояд ки ана камтарак уксуз медозам. Мана як қошиқча уксуз андохтам. Бе уксузам ба маза мешад. Мана михе даҳанша маҳкам мекунем. Мемону места вақте ки хунуки шир баъда холодильник мемону. Як моҳ, 2 моҳ пас, як ним моҳ пас ҳуй мекунам, уже алкай тайёр шудагӣ. намехе духтаро. Майдаш хай тайёр карда бинед.